الرحیم. لعنت بر کار شیطان و رحمت بر کار الله اکبر. Аузубиллоҳи мин шайтони раҷим. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Ассалому алайкум, меҳмонони канали ман, дӯстони ман, хоҳарҷоно, додарҷоно, ҳама каса ассалому алайкум. Ҳамин бори мо омадааст ай Стамбул, ай Турсия, ниязнатон кушода карда истодааст. Ба номи Аллоҳи меҳрубоном, ба номи Парвардигорам, Парвардигор Худованд баракат шабтия. Инами боракора мебинем, ки чӣ роӣ мукарданд. Анаку бинем, ку ҳозир чӣ роӣ мукарданд, духтарҷоно. Здравствуйте, мои друзья и гости моего канала. Хочу вам сегодня показать подарочки из Турции, товар из Турции, как пришел нам. Она пришло, как обещанное, 16 числа пришло. Просто у меня времени не было его показать. И вчера меня тоже не было на работе. Вот сегодня я вам показываю. Как суждено, значит, сегодня надо было его открывать. Вот, девочки мои, это пришли с города Турции, Стамбула, хиджабы. Духтарҷонои ма ки боше, и посылкаи мо 16 числа омадаги, яъне ки ҳамоқа ки ман корм зиёдтарак буд, дина бода хона будам, кӯдакбон, успеть накардам ира кушоданда. Насиби ҳамин рӯз кардааст. Ина шуморо нишонтон метим. Ҳамаш ё шарфову чизе ки боша роӣ мукардиянд, боз мебинем. Бисмиллаҳи раҳмони раҳим. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Ана, духтарҷонои ма ки боше, инаи инаи хеле шарфо яктаи ҳушку ҳушку, баъда манекен бо мепӯшонам, бо суратошва мепартом ту, духтарҷоно. Инаи тканьш мардакҷон, тезш бигӣ, ки ина ткань, шапкачаш ҳушка, хеле ҳушка тари ҳушка. Инаи шапкачашай. Ина, духтарчо, шапкача тёпленький, качествош ба дараҷаи олӣ, хушрӯ. Ина нигаҳ кунед, ай пеш ма шуморо нишонту метим, шумо бибинед, ки чӣ хел хушрӯай, пахтаи тозаҳай, духтаро, бовар кунед. Ушка, ушка, не хеле, ана хеле ушка, инта просто инта кушодишка. Ина дрозиша диди, духтарҷоно? Инҳа дрозиша беҳад дрозиш мешава, мақсаде ки то миёна, миёнта бор мекуна. Ина, духтаро, суратш инам хеле диде, то хеле маҳкам мекуна, беҳад хушрӯ будастани. Ё качествошу беҳтаринай, духтаро, качествошуа бине, ягон майда. Ина нига, пахтаи тозаҳай, тканьш лапша. Туркия. Ҳо, турецкий, ана ки медунанд, ки ё инаи хеле ро цвето беҳад хушрӯак будастанд, духтаро, бовар кунед. Ин ҳами цветам, ҳами каришкам аст. Ҳо, инами цветошан, духтаро, инам хеле ҳиҷобанд. Фиолетшам ҳастанд. Инам хеле ҳиҷобанд. Фиолет. Қафо биши меша. Меша. Ши. Ҳо, ана биё, мардакҷон, тез. Фиолетиша. Ина цветош, ина хеле хушрӯаке ҳастанд. Фиолетовый. Агар бовар кунед, дар качествошу гап нест, духтаро. Ша коричневый. Цвето, инаҳа цветош, дрозишу ёру калона гуфтем ку, духтаро. Ҳоли кора, духтаро, мегӯянд, ки чила да манекен намепӯшунишу, барое ки ман суратош ва роиту мекунам, духтаро, мебине. Ина бине, чӣ хел дроза. Ҳамира я бора инта бихе, хеле бихе, нишонаш ки ина яка дрозиша диде, чӣ хеле. Ана шуд. Ина нигаҳ кунед, то куҷора мепӯшона. Ана ку мақсад, биё ҷон, тамом. Ана ку бо инаи хели сатро. Ина нигаҳ кунед, духтаро. Ай, даст мепара. Харидорш инаи хели сатрай. Ина, духтарҷонои мо, цветоша бинед. Инаиш тайёр будааст, ҳиҷоби тайёр. Ҳушку кумадаку. Ҳоли бо духтаро ку ман ҳамёра шуморо видеое ки бо дар зинаи духтарако пӯшондагиам, боам хелеам ҳастанд. Биё, ҳиҷоби тайёр будааст ир, духтаро, ина. Инами моделька, ина ҳиҷоби тапа тайёр. Диде, сатри тиёр. Ина, духтаро, нам хеле мепӯшониш. Ина. Инам хеле. Дан пакетикаш доза шуд, анҷо мунемаш. Ҳам сатракҳои хушрӯ, качестваш ба худо беҳтарин ай, духтаро. Оригиналан. Ина хел упаковка катяниё, духтаро. Цветошу ина. Ин хеле ҳиҷобанд. Ҳиҷоби тайёр. Инаҳа цветои ёш. Ина ҳиҷоби тайёранд, духтаро. Mümkün olmuş. Иша? Неми. Хайна ман амиша ҳуйш. Дигар. Бо охи ӯ и қадар бисёре, юра чӣ хел ҳуй кам мешавад? Хай биём тарик шуд кунем, намедонам. Инам та нишоншу метим мебинам. Ина, духтаро, иё. Хай яташа ҳуй куни амиша. Ина ман амира ҳуйша ҷон. Ма. Ма амира ҳуйша. Ҳуйшка ку. Хема гани ба қадат ҳуйш кунӣ. Мира гуфтам ки бартаракш. Ина, духтаро, нигаҳ кунед. Пахтаи тоза. И пахтаи тоза ҳай, духтаро. Нигаҳ кунед. Ма ай пеш нишонту метим. Ина хелияй. Диде? Сатра диде хеле тиёр чия? Баъд ина мепӯшиш. Баяш киҷо шид? Не, инам хеле мепӯшиш. Инам хеле сатри тиёре, духтаро. Диди? Биё. Ираҷамон, инам хеле сатри тиёре. Диди, духтаро, ам кабутаке ки ҳуй кардем, инам хеле сатри тиёра. Хай баъд бо пгада чиё мепӯшонам шу. Пахтаи тоза ҳай, духтаро. Качествашу беҳтарина. Ина нигаҳ кунед, чӣ хеле ай. Пахтаи тоза ҳай. Розӣ шавӣ, не? Я бора ина нигаҳ кунед, восьмёрка. Инаё лапшан. Ниё ткань лапша. Охи баъд мегӯянд ки нишон надодем. Инаён пахта. Иён пахтаанд, духтаро. Ина цветошва диде, тоза пахта инам хелиян. Ина ёра бинед, чӣ хел тоза пахтаанд, духтаро. Цветош. Пахтаи тозаи, духтаро, ягон трикотаж ё ки чи Калифорния ё ки шифон нест, тоза пахта ҳаст. Толец кунем. Ина як, а? Ина румолашон. Дрозиша диде ира? Не дрозиш. Ба қадш дрозиша диде? Ин иқа шарфи калоне, духтаро. 800 рубли, духтаро, иё. Иёш 800 рубла. Бахай, бо касе ки мақсад нархоша ки нафаҳмид, зангм бизане, бо ма скриншот кне, роӣ кне, бо читу мекунам. Нишонту метим. Ин сатр нам хеле буд. Биё. Инам хелиян. Ина хелиян. Цветош инам хелиян. Хаки. Тоза пахта. Ами дар суратош ва диде, чӣ сурате ки диде, ҳамиё ҳамо цветан. Нес ҳиҷобои тайёран. Иё ҳамаш ҳиҷоби тайёра, расцветкоҳош. Цвет, ҳо, не цветоша. Не цветоша бине, духтаро. На. Духтаро, цветош. Ё упаковка, упаковка меравам. На цветош. Ин сиёҳ. Сиёҳош. Кабути серанги хушрӯ, духтарои раби цветша. Хеле кабуташ. Фиолетовый. Ия ёҳа. Ё 800 сумия. Инаҳа, духтаро. Ями чӣ сурате ки дидесде, шарфо ҳам хелиянд. Ина чой кунем. Тоира хӯйка. Ин хел дифференса велюр аст. Качествоша бинед, духтаро, чӣ хел хушрӯай. Ин румоли велюри дифференсия. Ина бо шапка дора. Дадун шапка дорай пеш, беҳад качествои хушрӯ, духтаро. Биё бо ошам. Ин дифференсия, духтаро, дидӣ? Иёш ина, иш ия, иёшамиёан. Ҳами чӣ намуде ки диде истоде, ҳамин намуд сатрай, ҳамин расцветкошанд. Ина расцветко. Я бо хеле хушрӯ. Цветаш Ина. ина ҳиҷоби тиёр. Бордовый. Ё ҳиҷоби тиёранд, духтарон. Ина бордовый коричневый. М. М. Какие, мои хорошие? 2500. Ман. Вот такие. У меня сейчас чуть-чуть попозже, моя хорошая, вы пройдите, мне просто здесь я съемочку сделаю, ладно, товар? Бордовый. Дур биги хушрӯя. Беҳад хушрӯан. Ҳиҷоби тиёран ина. Ина иш. Ина цветош. И чӣ цвет боша? Хаки. Хаки. Ё сиёҳ. Ҳиҷоби тиёр. Ё сиёҳ. Ҳама гу суратакошуа дами ҷа расцветкову суратакошуа намебирои. Инами ҳиҷоби тиёр. Ина чиай? Цветаш сиёҳ. Не бардовиёша бини. Ё ҳамаш ҳиҷоби тиёран, духтаро. Я утман. М? Шайтан. Иҷо. А. И чиёҳан аму шапочкако инаи хелиан диде? Румолакое ки мебанда коз чишарои кам рекламаш двойной шапочки. Намиҳу. На ё ҳиҷобакои чиёр, на цветош. Ина духтаро ҳиҷобакои чиёр. И румолакоҳан. Ҳаму Учи шапки. Румолакои дифференсияи двойноян ко. Не, а учи. И чи Еще вот яму чиёҳана? О, Било не, не. боята ты наҷаб шай уҷаб дида коробкара. Тек. Ё. Инаи ҳаму дифференсҳое ки вай буданд. Я бори дига я тайгаша ҳуйка ба пуга ёрада. Ман ами кабутакша ҳуйка ба мо ёрада чӣ медозам? Хушк. Ана, ина хелио. Ина духтаро. Ина шарфои тайё. Иё. Ина духтаро. Ё 1200-ян. Ина ё 1200-ӣ. Иёш, иниёш 800-ӣ духтаро. Бо хево бо зангм занан мегум шу. Иниё ҳамаш инамиё 1200 рублан духтаро. Инамиё ҳамаш ина цвето. Сабз. Сабз иёра бинед чӣ хел хушрӯи баъдан. Олбес намедонам. Инаи тёмно тёмно синий. Ина бардо духтаро бениҳоят хушрӯ. Бӯи халтача дорам. Иё, ҳозир я секунда. Ҳозир бе ёш аввал чӣ кунам да? Ва ура ҳуй мекай. Ина ё цветош. Беҳад цветои хушрӯ духтаро иё. Ина цветоша бини. И велюри ира бини. Ҳама қа качествош хушрӯае ки духтаро бовар кунед. Ҳамин чизи оригинал оригинала. Ҳамин моли тоза, моли тоза. И чи мезаҷон? Во, ана ира бини, и қахшруан иё. А, иё дифференсияҳо, шарфҳои дифференсия. И качество ира бини духтарҷоно чӣ хел хушро. Сангои ира диде тоза пахтаен духтаро. Дрозиш я брахи. Аҷа. Дрози ира бини. Шарфа дрозиша диде духтаро. Не хеле халтачода омадагиай. Ина дифференсия. Ё оригиналан духтаро, худтон медунед. Да сайтошо бидрое бибине чӣ хелиян ё. Мақсад иё моли тоза, моли качественный, моли тоза, моли пока ина дифференсия. Бардовиш. Бардовия маста. И чета? И халтаи бо не чиша. На духтаро ё ҳамаша ему дифференсия. И ягон ширпотреб нест, и ягон ҷои дига нест. Ё ҳамо брендовый ай Турция омадагия. И духтаро шапочкоҳанд, шапочкое ки шапочкае ки хеле пуштакошу бантик доранд ко. Ҳам хеле. Ятша биё уйка ози ёча. Олбеда? Ям шапочкаша ҳуйка. Ҳоли бо даами манекеноам вай кунем, бибинанд. Чӣ мени? Да манекен гуфтам, дозимаш, бинанаш. Ҳамира ҳуй кун, ҳами да манекен кашиш. Шапочкое ки пуштошу ранги заколкаан ку. Не, хеле и хеле пушуна шума, просто и задисмай съёмка мекард. Не, хеле мепушуни шира. Мега, хеле неста. И пушташ ранги заколка мешава. Баъд инаи тари шапочка бандаш. Мега ки не, хеле неста, ҳам хелия. Инаи цветошу, духтаро. Ине хеле заколка ҳаст. Диди? Ҳамиёро мо бояд аввал ҳамаша, ҳамаи ёро мо бояд, духтаро, аввал бирорем шу, баъд ягу духтарҷоно мегӯянд ки да манекен намепӯшонед шу. Ҳами чор калаи манекен дорем, дига оқай надорем ки ёра намешава. И моделкора бине, чанд қадара и моделора намешава. Барам қара ман бо як ҳаракат мекунам. Ҳами имрӯз просто бо суратҳошва мепартом ки чӣ хел пӯшондагиян, расцветкошва. Ёра да и чор калаи манекени мо намедуранд ҳамаш. Ине шапочкоҳанд. Духтарҷонои май, пакетҳои ҳамун референзия ёрични ана ки ё ҳамун сатрое ки гуфтем ку, беҳад сатрои хушрӯи баъданд, беҳади баъд ё хушрӯанд. Ина нигаҳ кунед, духтаро, и кабуча би, я бор ҳами кабуча я тайга ҳуй карда, тамом, қариб омадем. Манда ки ман қагизалай мешава, вақте ки съёмка мекунем, мега бисёри бад гап мезанӣ. Агар ита ҳуйш кунӣ, бихези ва я ба қадр нишонаш ки беҳтаринаша. Ина, духтаро, нигаҳ кунед, чӣ хелияй. Ина нигаҳ кунед, духтаро. Ҳозир я минутак мумкин ай амира қапон боша, ами сарусимай аст. Ина, духтаро. Мадеи Туркия. Ина дифференза, тоза оригинал турецкий, духтаро. Баъд ина хиту бибинеш, ҳами чӣ хел ҳами оригинал намешава охи. И пахташа бинед, сангша диди, баъд качествоша, тканьша бинед. Ина ман просто ворсша ай пеш шумо да қариб мекунам, шумо хиту бинед, пахта бидагиша, тоза пахтай, Калифорния нест, шифон нест, тоза пахтае ки дишишая ткань, саротон нафас мекашанд. Ина хеле беҳад хушрӯи бад, беҳад хушрӯ, духтаро. Хайна, насибаш ҳам имрӯз будааст. Инаи шапочкоҳанд, и ҳаму велюри ҳамирам я тега ҳуй накарди, ҳамтаранги ҳаму воре я борга ҳуйш ку. Иам дифферензай. И шапкача. Ҳаҳо, ина я и ҳаму вайшай да калониша диде, духтаро. Материалша бине, велюрша бине, качествоша бине, духтаро, чӣ хел хушрӯа. Шапочка дорам. Дуруни шапочка дора. Не, хушрӯ, сад нафас мекашем, фақат тоза. Ина нигаҳ кунед. Хай, ба як дастам ина съёмка дорам, ба як дастам шуморо нишон додадесам. Ма да дастат гириш, мадаҷон. Ина, духтарҷонои ма, ки боши, нами сатрои оригинали турецкиян. Иҷа омадагиай ҳам ай Милана, ҳам ай Дифференза. Бо уҷа бо чӣ дорам? Химари аси дорам, ҳоли бошам нишонту метиҳам. Ина румолора диди, цветошва. Ина коричневый тибқавда, и аму румолакошу. И шапочко, духтаро. Ё му шапочко ҳан. Ина и шапочко. Ин. Ина му румоло. Ина духтарҷонои ма ки боше. Тамом иёра. Ана ки ёра ина коробкака хо ина мизак монда мардуҷон. Я секунда китобги хо устаракш монда ман духтарора я борига чӣ кунам? Не мегирим шо я бор. О на уҷо монш ма ҳозир як расцветкош ва бонишон ти тамом просто ам уҷо мон сталта бардор. Ёра бги. Ам какора бги ёрдам када бги шу. Ёра дам сурги. Духтаракои ман ки боше ина ё ҳамаш омадагиян ина цвето контейнерма майдаҳак ҳаст худо разору шукрона майдаҳак худо он баракат шабтия бачам. Ина нигаҳ кунед, ина бо арендомунам овардан. Ами шукронаи Аллоҳ ки бо ҳами майдаҳака бо як чинчи кор корта мефаҳмед. Ина духтарҷонои ма ки бошӣ нигаҳ кунед цветоша. Цветоша диде чӣ хел савзи хушрӯ. Ина бинед, беҳад беҳад цветош хушрӯ духтаро. Ё шапочкиё, ё дифференса. Ина духтарои ма ки бошӣ, инаҳа бо насиб боша. Ана чи айқафош худо насиб гардонам, парвардигор розӣ боша. Бо яктай дига ҳай ана бо уд бо тамоман новинкҳои 20-21 омадаесан духтаро. Ина новинкҳо омадаесан, дифференза нав бировардагиай, новинкҳои ҳам хушрӯан ки оли баъд нишонтон метем духтаро. Инаи цветҳои инами ҳиҷобо духтаро ҳамаш пахтаҳанд, пахтаи тоза, тканяш беҳад хушрӯ, тканиш пахтаи тоза. Диде? Ина цветоша диде? Савза намудш ҳамия. Ина цветоша диде, духтарҷоно? Ина цветош. Цветош ина. Ёра бини хушрӯгисуна. Ина ё ҳамоҳа. Ина. Ана ё ҳам хелиян. Ина ина минамудан. Ина минамудан. Нигаҳ кунед, иш восьмёркаша диди чӣ хел хушрӯака. Ма ҳамта мекунам цветош ва вай мекунам, ма шумо ай болош ҳамира мемонам. Баъд шумо мефаҳмед ки ҳамин ҳамун цвета. Барое ки мегӯянд ки чӣ цвет дорӣ, апа чӣ цвет дорӣ, не ки ба шумо занг мизанӣ бо ма цветоша мегум то духтарҷонои ман. Инаҳа нигаҳ. Инами намудай. Инаҳа диде? Анаки расцветкаҳош. Иш цвет боша. Ина. Намина? И ина ткани лапша, пахтаи лапша. Инами цветоҳан. Инами намудай. Диде? Инаи цветоҳан. Ина. Ҳамида болои суратчу чӣ намуде диде? Друнаш расцветкаша диде? Ҳаму намудай шапочка инаи шарф қати. Пеши дрозай то қариб пашишто то миёна мерава. Инами цветоша. Инами цветоша духтаро. Ини цветош, диде? Ина. Ина. Ина ё ҳиҷобои тайёран. Гуфтам то ҳиҷоби тайёрай, инаи расцветкоша. Қана. Майли, бис. Ина. Не, расцветкошан. Ҳиҷоби тайёр, духтаро. Цветора бинед, чӣ хел хушрӯй бадан. Ҳамин намуда, инамира диде, ҳамин намуд, но чиёшанд? Мақсад ки цветош ҳархела. Инаи румолакое ки инаи чиё мебаян ко. Ина, духтаро, ҳиҷобои тайёра, расцветкоша диде? Айнаи чет ҳиҷоби тиёра. Ина цветша мемонам, ина мияй. Намияй, нами расцветка ҳай. Инаҷа бо ҳаст, духтарои ман, ки боши, нами расцветкаи ҳамаш ҳиҷоби тиёра. Пудрава. Инаинҷа бо ҳастанд, духтаро, шапочки тёпленький, инам хеле шапочки диде, инаи цветош, инам хеле шапочка ҳан, ҳамай пуштшай, ҳамай пешаш. Ирама просто ай пешаш кардам, и бо ай пуштам дора. Ғавсакан, тёпленькиян, ғавсакан, ана друношу ай поролон дора, ғавс хушруан. Инам намучахча диди, инам хелия. Ин цветош. Баъд бо инам ёҳан химари, духтаро. Эма Иброҳим, як секунда ҷа биё, мардаҷон. Инаё химари. Инами намуда дида, химари, инами хели, а и аз се ҳай. Ман амира ҳозир як шаҳуй када. Ин цветош. Инами духтара дида, инами намуда. Ина. Ина цветош. Ҳозир. Ҳозир, ҳозир то ҳуиш кадам, ҳамира цветоши суратшо бигирам. Инаюс бонян. Инаю химаран. Ина, духтаро, химарира диде? Цветош. Ҳо, ана ҳо. Я хеле каки? Ина, духтаро. Ҳами хеле кушодиш ка, я даста хуиш ка. Я пшушу. Таки, не, я, чхана. Чо? Ҳамиқа ки гиран кинот кунан ма. Не, дар кор неста, биё. Данами болои мепӯшонаш хай. Биги. Ина, духтаро. Инаҳа. Ина, духтаро, дурозиша. Ҳамин манекена да мобайн мун. Вале бо ман бегаи мегирам, суратакоша мепартом то. Шукун. Не, ӯ чия? Ина. Ина, духтаро. Остинакоша мепӯшӣ. Ини хеле химария, дидӣ? Наша уча. Хушакша. 1000 сум химаре. Хачу, духтаро, занг мезане, нархоша мепурсем. Ина. Хушамге. Фурш гардон. Диде, чӣ хел дрози хушрӯа. Не, это О, вышка. Ай, ва худоя, кинокомедия. Ай, худоҷон, парвардигор, мегӯянд ки ҳамин вақти хуш умри одама дроз мекунад. Яъне фақат ҳамин як коре мекунад, ки ман бояд бихандам. Мега ки пӯшумужо не, тавба кунам. Ина пушундаш. Молодец. Ана. Ана, духтаро. Ана. Бия бигеш там. Ина, ина, духтарҷонои ма, ки боше, инами химария. Инами цветоша. Худои мада, ҳиссос мешава и хандар ва и корои хати. Ина е цветошан. Ина. Ина. Ина, духтаро. Диде, чӣ хел ина духтара ки пӯшидасташ, чӣ хел хушрӯ. Ина итария. Цветош. Я види, чӣ хел хушрӯй бада. И аз се ҳай, духтаро. Ҳози Дифиренза дорем, Милана дорем, аз се дорем. Ҳамаи фирмои фасони Туркияро дорем, ҷоно. Инаҳа. Мгм. Як шавӯй мекем, кашол мекем, месид. Просто мо надорем ҷое ки ёра кашол кунем, духтаро. Барои ҳамин қарама шуморо видеотон нишон метим, роитон мекунам, ки дар ҳамин видео ҳастанд ҳами ё инами духтара ки пушта. Бо ҳамин рӯз насиб боша, иншоалло, баъди ҳамин видеои худам бо ҳамин суратҳоро ҳамаша мепартом, то ки бибинешу. Не, 5 XL ҳиҷоб будааст, диде, духтаро, 5 XL иқа калон будаси. Мақсад, шумо бибинешу, ки чӣ хелия. Ҳамин одами мефаҳмидагӣ занг мезана, мега: «Нишонам ти, апа, ине бония, нишонам ти, апа, ина нишонам ти, апа, биги ҳуишки нишонам, ки чӣ расцветка дора, чӣ надора, чӣ хелӣ дора, чӣ хелӣ надора», гуфта мегӯӣ, ки нишонам ти, ман мегирам, нишонту метим, суратча мепартом. Ту ина нигаҳ кунед, чӣ хел хушрӯакан, кушод, калон, качествошу беҳтарин. Не, румолако, духтаро, ҳо, румолакое ки рекламаш буд ку, инами румолакоша. Румолако общий ҳамагӣ 10 дуна омадагиянд, румолакои духтаронӣ. Бо дигар хелша меоянд. Ин ҳиҷобҳои тайёра диде, чӣ хел хушрӯакан. Як ҳамин ҳиҷоби тиёрам да ман ятшада ҳамин пӯшон. Ба худо, ки бечора духтаром рост мегӯянд, ба худо, намефаҳмӣ, намедонӣ, ки чӣ хелия. Оли мепӯшонам, ира пӯшон, намира пӯшон, данамҷа чӣ доре, мегӯй, ҳамира пӯшонш, бинем, майлиш, пӯшонш тез, мардакҷон, вақт нест, дер дер шидесаст. Бо бор оварда, борома съёмка накам, бачам, ба худо, ки духтарҷона, бовар кунед, чӣ хеле ки биё, ина ҳаинҷа пӯшонаш. Намиёй, сатрои тайёранд, духтаро, мегирӣ, мепӯшӣ, халос, тамом. Ятая ятая пӯшонем шу, ба ҳамин тақати бубинан шу, ки мардаки ман, мардака бечора, маҷбурш мекунам, ки пӯшона. Ина, духтарои ма, ки боше, нигаҳ кунед, хушрӯгию дурозии ёра би. Ина, ина дурозии ёра диде, инамиё, ина сатри тайёранд. Насиб боша, иншоалло, айқафо бо омадаист ҳамитари сатри тиёр. Качествоша диде, духтаро, инаҳа, ина иҷа пешакаш пӯшунаш, мардакҷон, телефони ман. Оли, духтаро, инами сатри тиёра диде, дирозиша диде, и ҳамиёҳан, инамиёҳан цветош. Телефон инами, инамиёҳан, инамиёҳан, ҳо, ҳами амуа. Ина, духтаро, инами, инами чанд намудаш, инамияй. Бо чиро пӯшонем? Ма ҳами инами як карта ҳамира пӯшон, бинан, духтаро. Ма инами бардовира дар нами ҷои шапочка ҳами бардовира пӯшон. Я бора ҳамаша ятае мепӯшондам шу, медидан шу. Просто хайр, ки баъд духтаро чӣ мекарданд, баъд дер бад. Диди, чӣ хел хушрон, духтаро, ина ҳиҷоби тапа тиёр, инаҳа цветҳои беҳад бисёр дорад. Пӯшонаш лапшона. Не, инера пӯшон аввал, инера тез пӯшон, ба ура мепӯшонем. Хушрӯша пушун ё барои заказ мекунанд, ё бо чанд қа мисолша духтаро барои вая, баъд ёша дай пара мепушунем серам. Ё лапшан, духтаро. Инро пушун. Савзам дора, цветои беҳад хушрӯ дора. Ай таги шапочка дора. Пешакша мебанди, пештаракш бикаш. Бол бер берем мекаш. Сатрои тиёрака. Нархҳои ё, духтаро, сар мешаванд ай 700 то 1200. Инам ё 1200 диян. Инҳа. Ман ёро қимат намепушум, ба ҷое ки мақсад ки меш ки 1500, не ки ба ҳами расхода ҳама чизаш қати. Ина нигаҳ кунед, диде? Чӣ хел хушрӯак кард. Ина меёрам. Ина мирам, ина мехоҳиша пушунаш. Ё ки бибинанаш ҳами. Хай, ҳамиёро, духтаро, ҳамиёҳанд. Ака дига сартун агар ранг накунам, инамиё ҳамиёҳанд. Бо мақсад ки наги хай форад, инаи поён накушта мепушуниш. Ака дар чор калаки мо биён инҷо пушунемаш, мардакҷон. Хай, ҳами духтаро я борига бибинанаш, баъд дига уже тамом. Ай, и чӣ шид? Қоғаз да пушун. Пушунаш даст ки ба худо сари духтаро ма дар гудамай съёмка кунём. Пушунаш? Нест? Пушунаш. И Тамом. шапкачаша. Доказа бушунда изодем, ина диди? И шапкачаша, духтаро. Ане сатракшай болош. Не шапкачара бини. Ҳол мепушунам, калакома ҳол мепушунам. Нав ҳуйкам охи гуфтам, бибине ки мақсад ки ай 16 число ки омадагия и апату шуморо ҳама қавақ дер мекаша, инами қавақда. Ина, духтарҷонои ма ки боше, ина ишам мешава ки ва шапочки пӯшиш, мешава ки бе шапочки пӯшиш, ҳамта тиёра кака. Ина ина, духтарҷонои ма ки боша, оғиреста мешаваш ки ҳамира бе ҳичи пӯшӣ, бе ҳами сатр мақсад пӯшиш. И кишоди калонира би, калонишона диде, духтаро, бароям қара ё я ва я дӯстам охи ёра ҳоли бо мепӯшонам ягон ҳоли бо боро омадагиян, пага насиб боша, съёмкашу мекунам, баъд и сатрора ки пӯшондам, баъд бо нишонту метим. Ина нигаҳ кунед, диде кишодию калонии ёра, ине хел кишодан, качествошон беҳтарин качествошу. Лапшаҳая, лапша чияй, пахтаай, духтаро, не хеле пахтагиай, хеле чӣ бугӯ ки синтетика, синтетика нестак, айё тая 20 дунаҳай. Ҳо, не, охай, ака мақсад чӣ хеле охи качество, ҳамин любой мола качествоша аввал мегӯй, качествош беҳтарина. Инама даже нигаҳ кунед, ворсша бине шумо, духтаро, ришташа бине чӣ хелеай, беҳад хушрӯай. Хайна, духтарҷонои ма ки боше, ой, қап буги амиро устарак шумо. Ина, духтарҷонои ма ки боше, инами сатракҳои апат омадан. Насиб боша, ма иёра вай мекунам, меброрам ҳамаша, шумо зангм зане бо суратошва. Бо як бори дига уҷа я видеоролик карда будем, анака ҳози ҳамита просто суратҳоро меброрам, то мебинешу. Мақсад ки беҳад хушрӯвакан, духтаро, бисёранд, сатри тайёр бисёра. Инами сатрои тиёр бисёра, қариб 100 штук ҳастанд, 100 дуна сатри тиёр, цветош ҳамаи цвето ҳастанд. Мондагиш бо иёшад, бо иншоаллоҳ Худованд бо розӣ шава, Парвардигор розӣ шава, бо соқу саломат вошам бирасанд. Майда майда, кам кам ҳамин нишонту метим, меорам, то мақсад подписчикои хидма ҳами сатрои тозаи оригинал қайшу метунам. Ёра бини, хушругӣ ёра бини, охи савза, цвети савза я бурак, ҳами цвети савз, ҳами цвети савза беҳад дӯст медорам. Ҳамин савз моли чия, цвети исломия, ҳамин цвети савза бениҳоят дӯст медорам. Ира бини, духтаро, хушругӣ ёра бини. Велюрша бине, охи, ина велюр мегем, велюра бине, духтаро. Инҷа шапочка дорад. Худо ки ина. Шапочка дорад. Ҳо, пахтаи тоза ҳай, пахтаи тоза дурунаш, дуруни шапочка пахта. Ина Ди Фиренза, духтаро, диде, Ди Фиренза и бренд и хеле шкада ушкадан. Инҷаша бина, бренди тоза ҳай, духтаро. Ай, ина, духтарҷонои ма, ки боше, ина бо этикеткашона мо вай мекунам, барое ки мана мезанг мезананд, мепурсанд: «Турция, Турция неста?» Гуфта, хай, боша, мегум, Турция, набоша, мегум, не. Ман ҳамин нарядком, духтаро, киртаком ҳамаш бор, мисолша, нимаш бори Чечняй. Ина нигаҳ кунед, Фиренза, ина Турция. Ҳамин этикеткаша, мадаҷон, ҳуй када, я бор нишон шудем. Ҳамин нарядкои ман, духтароку, бори Чечняй, да ай Чечня меоранд шу, ай ки Чечня заказ шу мекунем, аку во худшу бо Туркия. Ҳо, ҳо, ина тамом, инам этикеткаш, духтарҷонои ма, ки боше. Ана ҳамин боракҳои ман, мақсад, бори Чечня ҳай, Чечино, Чечня, ака, ай ки ҷое биёран шу худшу, ай мамлакати исломиай ва бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Ями киртора медузанд, брендои, мақсад, ҳамуҷа брендои Фирдавс ҳам ҳастанд. Мақсад, шаҳри чиай, исломиай. Ана кирто ҳам ба бисмиллоҳи раҳмони раҳим духта мешаванд, духтарҷонои ма, ки боше. Ина нигаҳ кунед, ҳоли бо пага витринама соз мекунам, бо чанд қа киртакҳои фасон омадагиам, бо увора съёмка мекунам, нишонту метиҳам, бо баъд бо мебинем, духтарҷонои ма, ки боше, бо чизе ки боша, бо насиб, иншолло, бо пага. Ина боракҳои апатон, худо насиб гардона. Инаи ДГ 23/1 Б, якам телефонам рабочая, духтаро. Ина марҳамат, ҷонои ма, ки боше, телефонома бардорам, ки ҳоли духтаракҳои ман мегӯянд, ки ҷо шиди апаи мо. Дар амони Аллоҳ боше, Худованд нигаҳбон ту боша, дар паноҳи Парвардигор боше. Худованд тани сиҳат, саломат, умри дрози пурбаракат медиҳад, дар касбу кор мубаракат биёр. Касе ки ҳамин румолакҳоро харид, Худованду Парвардигоро бахча сафед куна, Парвардигоро дар хунаш хурсандӣ биёра. Ай раҳи дур омадагия, ай раҳи исломӣ, ай раҳи мамлакати исломӣ омадагия, Парвардигор бахту тахташ бития, Парвардигору тани сиҳат, саломаташ бития. Парвардигор ба хурсандию ба вақти хуш ман ҳамин духтараком дароӣ мекунам, иншоалло. Ҳоли нашидааст, ки бигӯянд, ки размермо нашидааст ё качествомо нашидааст ё тканьмо нашидааст. Ҳоли духтаро, мақсад, норозигӣ накардам. Ман ба ҳамин қа шукрона мекунам, ҳазорон бор шукронаи Парвардигор, ки духтаром розиянд, ана ба пӯшиданошам розиянд, размеракошу мераванд, ҳамин чин ва ченшу мераванд. Хай, барои качествам, мақсад, ман гарантия метиҳем, качествои беҳтаринай. Моли мо моли Чечняй, моли ваяй мамлакати исломияй. Киртаи мо духтанаш, мақсад, ба бисмиллоҳи раҳмони раҳим сар мешава. Сатромам ай давлати исломӣ омада истодан. Худоро ҳазорон бор шукрона, Парвардигор кама птияв, ғама натия. Майда майда ба раҳи худам, духтарҷоно, кор карда истодам. Худованд Парвардигор кушоиши кор ҳамаи дӯстома ва ҳамаи одамои ғарибаву ҳамватанонаву кушоиши кор мегӯм. Парвардигор нигаҳбоншу боша. Худои ҷони ширинмо Парвардигор, чӣ орзу мақсаде дошта бошем дар диломо, ба орзу мақсадомо бирасонмона. Худовандо, фарзандакомона умри дрози пурбаракат шубтия, барори кор, сафари бехатар шубтия. Ҳамин марда ки ман ҳар саҳар мехеза, ҳамиҷа дар дуо мекунава, дар касбу кормо дуо мекунава. Ха, я дуоига мегӯй, баъд агане чиш кунам, я дуо кагане, я дуо. لا اله الا الله محمد رسول الله، لا اله الا الله محمد رسول الله. خداوند کریم پروردگار، مسلمان ما خداوند کریم در شهر غریبی خداوند کریم نگهبان شود، برای کارشون که کشایش کنه. خداوند کریم دختراشون بخت شدن، بخت سفید از حوض میکنه. لا اله الا الله محمد رسول الله. خداوند کریم در دکان ما پروردگار برکت کار ما تا کشایش کنم تا خداوند کریم چی مراد مقصود به مراد مقصود برسون. لا اله الا الله محمد رسول الله. اللهم اغفر لي ولوالدي ولجميع المؤمنين والمسلمين والمسلمات برحمتك يا رب. Омин, Аллоҳ акбар. Хайр, духтарҷонои ма, ки бошед то пагара, Худо насиб бигардонад. Пага бо куртои новинка овардаги ма съёмкато мекунам, нишонто метиҳем. Баъд бо то видеои ояндар мешавад. Хоб, Худованд нигаҳбонту боша. Худоҳофиз. Майли, брат, духтарҷонои ма. Хоб, ҳазор раҳмати калон, ҷонои ман.